салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст анами намуд ипекҳои глянский меган. Духтаро бори навай духтарако. Нигоҳ кунед 3 метраш духтаро 400 сомони духтаро. Анака бозор метонен суроға бисёр мепурсен духтаро. Ман суроға надоштам. Аллакай суроғаи ман духтаро. Коронсити качи миёен духтаро рост коронсити дад медонен инҷа дар омадай. Боло мен контейнери 27-28 контейнери моҳай духтаро. Нархошон 400 сомони 3 метраш духтаро. Доставка ҳам ҳаст духтаро. Метонем ки доставка бикунем. Доставка ҳам мақсад худмонам доставка када метонем. Ай бозорам метонем биёен харид кунем духтарако. Нигоҳ кунед. Ина сабзи зайтия духтаро. Глянский ипек аҷоибот фасонаи айни ҳол сезони ҳамёй ҳама туёда ҳам арӯсо ҳам хӯштомано модаро ай ҳамё пуштестан духтаро. Метонем биёен харид кунем. Метонем ай бозор харид кунем. Метонем духтарои хушрӯи мо заказ кунем, доставка мекунем. Ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. На духтарако. Кадомеш махқулай духтарои хушрӯи мо 400 сомон метиём. Суроға магазини 27-28. Коронсити охири бозор. Бо чизе нофаҳмоай WhatsApp да нависен, бо суроғара пурратар када мефаҳмонам шумода. Ина сере цвет. Аҷоиб хушрӯ. Бежви бардовишам хушрӯ духтаро. Айнеш ман ростиҳоз гирифтагим. Медузонам духтаро. Тарзи духтам да ҳами шумо нишон метиём. Бирӯза. Ина кабути ҷинсиви. Аҷоибот хушрӯ. Духтарои хушрӯ нигоҳ кунем бо ипек духтаро дорем. 3 метраш духтаро 550 сомон. Баъд духтаракои хушрӯ ипек ҳар намуд мешавад. Якум сол, дуюм сол дорад. Иё духтаро сорти аввал шай. Боз аида сифати бо насар сифати ами турки ҳам сифати пасту баланд дорад. Боз сифати нарманиша духтаро 550 сомон анами модело. То анами фиолетовия 550 сомон. То ани фиолетовия 550 сомон духтаро. Дизайншон фасоне бо касе конкретно харидора сурат мепартем духтаро. Нигоҳ кунед. Инош духтаро 650 сомон. Диден аҷоибот хушрӯ. Расветкош беҳад бисёре. Розови молочный кабути осмони фиолетовий паст баланд дорем. Баъд сирх мепурсен духтаро. Нигоҳ кунед. Ина сирхам дорем. Камтар навора дуртар кунам. Диден. Ин ё духтаро 700 сомони. Ирам аҷоибот хушрӯ. Диден. 650 инош духтаро. То анинҷа. Накасе харидори аниқай марҳамат суроғарам фаҳмондам духтаро. Метонем биёен ай наздик бинем, метонем заказ кунем, доставка кунем. Магазини 27-28 Коронсити охири бозор мешавад.